салом тамошобинони ютуб-канали рӯзномаи ҷумҳурият. кишварҳои узви созмони милали муттаҳид дар 2 даҳсолаи охир ба масъалаи ҳифзи обу иқлим таваҷҷӯҳи хос дорад. ба сатҳи ҷаҳонӣ баровардани ҳалли масъалаҳои экологӣ аз ташаббусҳои ҳукумати мамлакат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон манша мегирад. ин ташаббусҳо акнун 21 март рӯзи байналмилалии ҳифзи пиряхҳо таҷлил мегардад. баргузории конфронси оби созмони милали муттаҳид таҳти раёсати Тоҷикистону Нидерландия низ ба ҳамин муносибат бахшида шудааст. аз ин рӯ вобаста ба баргузории конфронс ва дигар масъалаҳои ҳифзи пиряхҳо суҳбате дорем бо раиси кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Баҳодур Шеранизода. ташаккури зиёд ки ба барномаи мо ташриф овардед. хуш омадед. саломат бошед. ҳоло ки мо дар арафаи баргузории конфронс қарор дорем ва кишвари мо яке аз ҳамраисии ин конфронс аст, лутфан бигӯед ки омодагиҳо ба конфронс чӣ гуна ҳастанд, конфронс чӣ аҳамият дорад ва аз он чиро бояд интизор шуд? ташаккури зиёд. пеш аз ҳама мехостам каме ба таърих назар афканем. аввалин конфронси сатҳи баланд оид ба масъалаҳои об соли 1977 дар Аргентина сурат гирифт, ки агар мо бинем тақрибан таи 50 соли охир чунин чорабиниҳои сатҳи баланди байналмилалӣ дар созмони милали муттаҳид бисёр хурсандиовар аст, ки бо ташаббуси бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сурат мегирад ва ин конфронсе, ки дар конфронси оби созмони милали муттаҳид барои расидан ба ҳадафҳои рушди устувор, барои ҷалби ҷомеаи ҷаҳонӣ, барои ҳалли масъалаҳои обу иқлим, махсусан об, равона шудааст. ва агар мо ба проблемаҳои об дар миқёси ҷаҳон назар афканем, мо мебинем, ки зиёда аз 2 миллиард нафар танқиси оби ошомиданӣ доранд. инчунин 3,6 миллиард нафар бе дастрасӣ ба обу санитария қарор дорад. инчунин аз 3,1 нафар дастрасӣ ба оби дастшӯӣ надоранд. 80% пасобҳо бе коркард, бе безараргардонӣ ба муҳити атроф партофта мешавад ва коркарди дубораи онҳо сурат намегирад, ки ин ба дастрасӣ ё ноустуворӣ дар истифодаи оби ошомиданӣ сурат медиҳад. инчунин бо назардошти гармшавии ҳаво ва тағйирёбии иқлим, офатҳои табиӣ, махсусан хушксолӣ, сол аз сол зиёд мушоҳида мешавад ва зарари молиявӣ аз офатҳои табиӣ зиёда аз $200 миллиард дар 20 соли охир ҳисоб карда шудааст, ки ин хело як талафоту зиёни ҷиддӣ ба иқтисодиёт, иҷтимоиёт ва ҳаёти инсонҳо дар ҷаҳон мерасонад. барои ҳамин дар ин радиф баргузории конфронси оби созмони милали муттаҳид дар шаҳри Нью-Йорк, дар штаб-квартираи созмони милали муттаҳид, ки аз 22 то 24 март дар шаҳри Нью-Йорк сурат мегирад, дар ҳалли масъалаҳои глобалии об саҳми назараси худро бояд расонад. дар ин конфронс мо инчунин ки бо ҳамраисии ҷумҳурии Тоҷикистон ва шоигарии Нидерланд сурат мегирад, инчунин 5 соли иҷроиши нақшаи амали 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор натиҷагирӣ хоҳад шуд ва барои 5 соли оянда боз нақшаҳо мушаххас мегарданд ва бо ҷалби бештари шарикони рушд, дигар кишварҳои созмони милали муттаҳид, бахши хусусӣ, ташкилотҳои ғайридавлатӣ боз амалҳо дар ин самт тақвият хоҳанд бахшид. инчунин мо
аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва шоигарии Нидерланд, ки ҳамчун ҳамраисони конфронси бо нуфузи байналмилалӣ муаррифӣ шуданд, мо дар як ҳуҷҷати муҳим пеш аз баргузории конфронс омода карда шуд, ки дар он диди ё изҳороти муштараки ҷумҳурии Тоҷикистон ва шоигарии Нидерланд дарҷ гардидааст, ки дар он ҷо се мақсади ё се принсипи асосӣ. Яке аз онҳо ин принсипи инклюзивӣ, ки бояд ҳамаи ҷонибҳо дар ин раванд ҷалб карда шавад. Дуюм принсипаш ин оид ба тақвият бахшидани амал ва иҷроиши нақшаи чорабиниҳое, ки тасдиқ карда шудааст. Сеюм принсип ин принсипи байни соҳавӣ, ки бояд мутобиқатӣ ё ҳамшабеҳии об бо тағйирёбии иқлим бо дигар соҳаҳо бисёр зич алоқаманд аст ва ин бояд ба назар гирифта шавад. Мақсади асосии конфронс ҳам аз он иборат аст, ки расидан ба ҳадафҳое, ки дар сатҳи глобалӣ мувофиқа ва муаррифӣ карда шуданд, расидан ба ҳамин ҳадафҳои сатҳи глобалӣ мебошад. Ва чӣ хеле ки мо медонем, табиат сарҳад ва миллатро намеписандад ва барои ҳамин ҳам мо бояд дар сатҳи глобалӣ ҷаҳонӣ дастаҷамона оид ба мутобиқшавӣ ба паёмадҳои ногувори тағйирёбии иқлим ва гармшавии глобалии иқлими сайёра бояд дастаҷамона ҳамкорӣ намоем ва иқдомҳои навро амалӣ намоем. Ва конференсияи Созмони Милали Муттаҳид, конференсияи оби Созмони Милали Муттаҳид, ки 22-24 март дар шаҳри Нью-Йорк сурат мегирад, аз омодагиҳо аллакай аз соли гузашта анҷум оғоз шуданд. Махсусан 25 октябри соли 2022 ҷаласаи тадорукотӣ дар шаҳри Нью-Йорк доир гардид, ки дар он ҷо ҷумҳурии Тоҷикистон ва шоигарии Нидерланд бо дигар шарикони рушд ва кишварҳои Созмони Милали Муттаҳид оид ба баргузории конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид бисёри масъалаҳоро баррасӣ намуданд ва омодагиҳои ҷиддии худро дар он ҷо матраҳ намуданд. Инчунин аз тарафи Вазорати корҳои хориҷӣ як ҳамоиш оид ба раванди омодагӣ ба конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид баргузор гардид, ки аз 6 ҷаласаи пленарӣ иборат мебошад. Инчунин 5 муколамаи интерактивӣ дар он ҷо сурат мегирад ва 4 чорабиниҳои махсус пешбинӣ шуданд ва дигар чорабиниҳои канорӣ ва фарҳангӣ дар ин рӯзҳо дар штаб-квартираи Созмони Милали Муттаҳид сурат мегирад. Тамоми масъалаҳои обро дар ин ҷаласаҳо матраҳ мешаванд ва баррасӣ мегарданд. Ва аз тарафи Кумитаи ҳифзи муҳити зист низ 2 чорабинӣ ташкил ва гузаронида мешавад. Яке аз онҳо ин чорабиние, ки доир ба харитаи роҳ барои соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон намуданд, як чорабинӣ баргузор мегардад. Дуюм чорабиnie, ки аз тарафи Кумитаи ҳифзи муҳити зист баргузор мегардад, ин тақвияти системаи огоҳии бармаҳал ва баланд бардоштани устуворӣ ба тағйирёбии иқлим ва мониторинги муҳити зист мебошад, ки бевосита аз тарафи Кумитаи ҳифзи муҳити зист ҳамчун мақоми ваколадор дар самти ҳифзи муҳити зист ва тағйирёбии иқлим ташкил ва гузаронида мешавад. Ташаббуси навбатии Тоҷикистон оид ба пиряхҳо, хусусан қатномаи Созмони Милали Муттаҳид низ яъне ки аз тарафи ҷомеаи ҷаҳонӣ қабул гардид. Кумита ҳамчун мақоми ваколатдор барои амалӣ кардани ин қатнома чӣ тадбирҳо меандешад? Қатномаи мазкур 14 декабри соли 2022 қабул гардид, ки аз тарафи аксари кишварҳои Созмони Милали Муттаҳид дар зимни иҷлосияи 77-уми маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид барои эълон намудани соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо
ки ташаббуси навбатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор меравад, қабул аз тарафи аксарияти кишварҳои Созмони Милали Муттаҳид қабул гардид. Бисёр хурсандиовар аст ки иқдоми навбатии пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон аз тарафи аксари кишварҳои Созмони Милали Муттаҳид пуштибонӣ ёфт ва боиси ёдоварист ки ҳанӯз соли 2021 моҳи март дар нахустин ҷаласаи пешвоини Эътилофу обу иқлим президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба обшавӣ бо суръати пиряхҳо, оид ба зиёд шудани афзоиши аҳолии сайёра, зиёдшавии истеъмоли об ва паёмадҳои ногувори тағйирёбии иқлим, гармшавии ҳарорати ҳаво ва ин оқибатҳои манфие ки он оварда мерасонад баён гардида шуданд. Дар қатномаи Созмони Милали Муттаҳид 4 банди асосӣ мебошад. Якумин эълон гардидани рӯзи умумиҷаҳонии пиряхҳо, рӯзи 21 март, ҳамчун эълон гардидани рӯзи байналмилалии пиряхҳо. Инчунин соли 2025 ҳамчун соли пиряхҳо эълон гардидан ва нуқтаи сеюми ин қатнома ин таъсис додани як фонди махсусӣ оид ба ҳифзи пиряхҳо ва дар соли 2025 баргузории конференсияи байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо дар шаҳри Душанбе. Ин қатнома аз 4 банд ва иборат аст ва боиси ифтихори тамоми сокинони кишвари мо мебошад ки дар як қатнома аз 4 ташаббуси пешвои муаззами миллатро дар бар мегирад. дар раванди тағйирёбии иқлим ҳифзи пиряхҳо бисёр мушкил аст. Кумита барои ҳифзи пиряхҳо дар ҳамин раванд чӣ чораҳо меандешад? Чӣ хеле ки шумо медонед, 93% ҷумҳурии Тоҷикистонро аз кӯҳҳо ташкил медиҳанд ва тақрибан 60% обҳои захираҳои оби Осиёи марказӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ташаккул меёбад ва аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи махсус барномаи давлати омӯзиш ва ҳифзи пиряхҳо барои солҳои 2010 ва 2030 қабул карда шудааст ки дар доираи ин барнома аз тарафи Кумитаи ҳифзи муҳити зист, Агентии обу-ҳавошиносӣ, Кумитаи ҳифзи муҳити зист нақшаи чорабиниҳо тасдиқ шудааст ва ҳамасола мо экспедитсияҳо ба ҳавзаҳои дарё ва пиряхҳои гуногуни ҷумҳурии Тоҷикистон мутахассисони Агентии обу-ҳавошиносӣ сафарбар карда мешаванд ва ҳаминро мехостам қайд намоям ки соли 2014 низ дар доираи татбиқи ҳамин барномаи омӯзиш ва ҳифзи пиряхҳо ҷумҳурии Тоҷикистон дар Агентии обу-ҳавошиносии Кумитаи ҳифзи муҳити зист як маркази яхшиносӣ таъсис дода шуд ки кормандони ин марказ, мутахассисони ин марказ ба омӯзиши пиряхҳо, ченкунии қабати барф, тармафароӣ, пешгӯии офатҳои табиӣ аз радифи сел, инчунин мушоҳидаи кӯлҳои рахнашаванда ки дар оқибати обшавии пиряхҳои ҷумҳурӣ ба амал меоянд ва кӯлҳои пиряхие ки дар ҷумҳурӣ аст мушоҳида карда пешгӯиҳои худро ба вазорати идора ва ба аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод менамояд. Дар ҳавзаи дарёҳо мо пиряхҳои калидӣ дорем ки онҳо ҳамчун пиряхҳои назоратӣ пешбинӣ шуданд ё интихоб гардиданд ва мо дар ҳар як ин пиряхҳои назоратӣ нуқтаҳои мушоҳидавӣ дорем ё репер дорем ки дар он мо мебинем ки чӣ қадар сатҳи обшавӣ ё камшавии ҳаҷми ин пиряхҳоро мушоҳида менамоем. Инчунин аз тарафи Агентии обу-ҳавошиносӣ ҳамасола 2 маротиба дар як сол моҳҳои март, апрел ва моҳҳои май, июн
мушоҳидаҳои аэровизуалӣ ба пиряхҳо ки ҳавзаи дарёҳо масалан Канаск, минтақаи Канаск, ҳавзаи дарёи Вахш, Панҷ, мушоҳидаҳои аэровизуалӣ гузаронида мешавад, ки дар доираи он сатҳи барф ва пешгӯии обнокии дарёҳо пешгӯӣ карда мешавад. Инчунин мо мутахассисони агентиҳо бо ошносӣ бо усули пиёда дар баъзе ҳавзаи дарёҳои пиряхҳо экспедитсияҳо гузаронда бо усули пиёда инчунин қабати барф ва чӣ хеле гуфтем сатҳи обшавии пиряхҳоро ё ҳолати пиряхро муайян менамоянд ва инчунин он кӯлҳои рахнашавандае ки дар натиҷаи обшавии пиряхҳо ба амал меоянд, инчунин барои пешгирии паёмадҳои ногуворӣ ва ҳолатҳои фавқулода ба Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва дигар вазорати идораи дахлдор пешниҳод мекунам. Саволи шумо бисёр саволи муҳим аст. Бале, барои он ки шумо дуруст қайд кардед, ки аз ҷониби аҳолӣ савол ба миён меояд, ки чӣ хел мо пиряхҳоро ҳифз мекунем ё меомӯзем. Дуруст аст. Ин бисёр коре ки аз тарафи мутахассисони маркази яхшиносӣ гузаронида мешавад ва мо аз солҳои 1956 экспедитсияҳо ва мушоҳидаҳо, мониторинги ҳолати пиряхҳо ҳамасола мунтазам гузаронида мешавад ва мо барои ҳар як пирях шиносномаи пирях дорем, ки аз соли 1956 масалан забонаи пирях дар куҷо ҷойгир буд, тариқи ҳамон реперое ки мо гуфтем, нуқтаҳои ченкунӣ, ва мо ҳамасола мебинем ки чӣ хел ин пиряхҳо ҳам ҳаҷман, ҳам аз ҷиҳати ҳудуд чӣ хел кам шуда истодаанд. Ва мо пешниҳодҳои илман асоснокшуда дорем, ки дар натиҷаи паёмадҳои ногувори тағйирёбии иқлим, гармшавии ҳарорати ҳаво, пиряхҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ҳаҷман, ҳам аз ҷиҳати масоҳат обшавӣ бо суръати онҳо мушоҳида шуда истодааст. Масалан, агар мо пиряхи Зарафшонро гирем ва дар ҳавзаи дарёи Зарафшон мо тибқи мушоҳидаҳои бисёрсола обшавӣ бо суръати пиряхҳо бисёртар мушоҳида мешавад. Ва агар мо пиряхи Зарафшонро агар мисол оварем, мо мебинем, ки аз ҷиҳати масоҳат ин пирях 38,7 километри кубӣ ва дарозияш 27,8 километр баробар аст. Ба таназзулёбии шадид дучор шудааст. Сарҳади забонаи пирях бо ҳисоби миёна 1700 метр қафо нишастааст ва масоҳати он ба андозаи 1,3 километри квадратӣ коҳиш ёфтааст. Мақсад мо бо чунин мушоҳидаҳо ва чунин омӯзишҳо ҳолати ин пиряхҳоро мушоҳида менамоем ва сатҳи обнокии дарёҳо ва барои солҳои оянда дар тенденсияҳое ки бояд ба вуҷуд оянд пешгӯӣ карда ва аз тарафи мутахассисон пешниҳод мешавад. Гуфтан мумкин аст, ки ин пирях аввал аз ҳама пиряхи осебпазир аст дар давраи яъне ки гармшавии иқлим. Бале, тибқи мушоҳидаҳои станция обовосанҷие ки мо дар минтақаи Зарафшон дорем ва бо дар назардошти шароити ҷуғрофӣ ва ҷойгиршавии пиряхҳое ки дар ҳавзаи дарёи Зарафшон ҷойгир шудаанд, мо мебинем, ки бо назардошти мушоҳидаҳои бисёрсола, миёнаи бисёрсола, ҳавзаи дарёи Зарафшон пиряхҳое ки дар он ҷо ҷойгиранд аз ҳама осебпазиртарин ба шумор меравад ва обшавии пиряхҳо дар ин минтақа бо суръат ҷараён доранд. Дар сатҳи ҷаҳонӣ бисёр фондҳо таъсис ёфтанд, аз ҷумла фонди байналмилалии ҳифзи пиряхҳо, ва шумо бевосита бо роҳбарони ин ширкатҳо, бо роҳбарони ин фондҳо ивохорӣ анҷом дода будед. Хуб, то имрӯз барои ҳифзи пиряхҳо, барои гузарондани мониторинги омӯзиш ва дигар масъалаҳои ҳифзи пиряхҳо ба ҷониби Тоҷикистон, ба ҷониби кишвари мо маблағҳо яъне ки ҷалб гардидаанд? Дар Ҷумҳурии Тоҷикистон стратегияи миллии мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим
қабул гардидааст, ки дар он 6 самти афзалиятнок пешбинӣ шудааст. Энергетика, захираи об, нақлиёт, кишоварзӣ, ҳифзи муҳити зист ва масъалаҳои иҷтимоӣ ва бедарӣ. Ва дар доираи ин стратегия ва аз тарафи Кумитаи ҳифзи муҳити зист бо шарикони рушд гуфтушунидҳо ва вохӯриҳо гузаронида мешавад, ки барои ҷалби маблағҳои грантӣ ва сармоя барои татбиқи лоиҳаҳо дар ин самтое, ки ман нобар кардам, барои амалӣ кардани лоиҳаҳои гуногун гуфтушунидҳо гузаронида мешавад. Ва инчунин мо дар Кумита маркази татбиқи лоиҳаҳо таъсис додем, ки барои мутахассисони ин маркази мо дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд барои навиштани лоиҳаҳои сармоягузорӣ, тайёр намудани консепсияи лоиҳаҳо фаъолият менамоянд. Ва инчунин аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Кумитаи ҳифзи муҳити зист ҳамчун мақоми ваколатдор оид ба ҳамкорӣ бо фонди иқлими сабз пешбинӣ шудааст, ки ин яке аз фондҳои калонтарин дар масоили маблағгузорӣ дар самти тағйирёбии иқлим ба шумор меравад. Ва мо айни замон дар таҳияи барномаи инвеститсионии кишварӣ оғоз намудем, ки дар он лоиҳаҳои пешнависи лоиҳаҳо бо маблағи умумии $400 миллион омода намудем. Ва ин лоиҳаҳо дар секторҳо ё бахшҳои энергетика, обёрӣ, кишоварзӣ ва дигар самтҳо равона карда шуданд. Инчунин аз тарафи Кумитаи ҳифзи муҳити зист мо оид ба ҷалби маблағҳои грантӣ барои фаъолияти босамари Агентии обу ҳавошиносӣ корбарӣ намуда истодаем барои модернизатсияи Агентии обу ҳавошиносӣ. Барои ки бубинед, мо гуфтем, ки аз соли 1956 мо мушоҳидаҳо ё мониторинги ва омӯзиши пиряхҳоро гузаронида истодаем ва ин маълумотҳо ҳамарӯза ба Агентии обу ҳавошиносӣ ворид мешавад. Ва мақсади мо ҳоло аз он иборат аст, ки мо ин маълумотҳоро цифровизатсия, рақамикунонӣ кунем, ки барои истифода бурдани ин маълумотҳо ҳам ба мо муфид мебошад, самаранокии кори мо зиёд мешавад. Мо метавонем ин мушоҳидаҳои бисёрсоларо агар мо рақамикунонӣ кунем, мо метавонем барои моделҳои иқлимие, ки аз тарафи ташкилоти умумиҷаҳонии обу ҳавошиносӣ ва дигар олимон моделҳои гуногун таҳия шуданд, истифода бурда барои пешгӯии дарозмуддат истифода барем. Ва барои ҳаминам мо барои ҷалби маблағҳо барои модернизатсияи он 58 станция обуҳавосанҷӣ ва нуқтаҳои обченкуние, ки 98 нуқтаҳои обченкуние, ки дар тамоми манотиқи кишвар мо дорем, онҳоро модернизатсия кардан ва автоматикикунонии табодули маълумот аз ин станцияҳо, аз ин нуқтаҳои обченкунӣ барои мо бениҳоят муҳим аст ва мо ин ҳадафро дар назди худ гузоштаем. Мақсад гузоштем, ки тамоми станцияҳо обуҳавосанҷӣ ва нуқтаҳои обченкунӣ Агентии обу ҳавошиносӣ автоматикикунонӣ карда шаванд. Ва барои ин мо айни ҳол бо Бонки ҷаҳонӣ гуфтушунидҳо бурда истодаем, ки барои ҷалби маблағ ва амалӣ намудани чунин лоиҳаҳо. Барои ҳифзи пиряхҳо кадом шароити инфраструктураро бояд фароҳам овард ба андешаи шумо? Хеле ки мо гуфтем, мо он пиряхҳои назоратие ки гуфтем, дар он ҷо мо
айни замон ҳаст таҷҳизотое ки реперҳо ё нуқтаҳои мушоҳидавие ки мо гуфтем онҳоро автоматиккунонӣ ё ки онҳо ба мо аз ин нуқтаҳо тавассути спутникҳо маълумот ба агентии обуҳавошиносӣ ба марказ ворид шаванд ва ин таҷҳизотҳо барои дастрас намудан хеле ки мо гуфтем айни замон мо гуфту шунидҳо бурда истодаем бо Бонки ҷаҳони дигар шарикони рушд барои модернизатсияи системаи обуҳавосанҷии кишвар ва ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташкилоти умумии ҷаҳонии обуҳавошиносӣ низ ҳамкориҳои зич ба роҳ мондааст ва барои тайёр намудани кадрои баландихтисос низ аз тарафи ташкилоти байналмилалии обуҳавошиносӣ ба мо кӯмак барои тайёр намудани кадрои баландихтисос барои сафарбар намудани онҳо чӣ ба Женева ки дар он ҷо штаб-квартираи ташкилоти умумии ҷаҳонии обуҳавошиносӣ барои гузаштани таҷриба такмили ихтисос ва давом додани хониш дар магистратура ё PhD дар донишгоҳҳои бонуфузи ҷаҳон бале барои давом додани таҳсил дар самти магистратура PhD ва барои такмил додани ихтисос ҳамкориҳо баромонда шудааст. Акнун мо бояд ҳам дар сатҳи ҷумҳурӣ ҳам дар сатҳи байналмилалӣ оид ба татбиқи он ҳадафҳое ки дар қатнома дарҷ карда шудаанд корбарӣ намоем. Аз тарафи Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мо як нақшаи мукаммал таҳия кардем ва пешниҳод кардем ки дар он ҷо ҳам чорабиниҳо барои ташвиқу тарғиб намудани ҳифз ва омӯзиши пиряхҳо, гузарондани чорабиниҳо, конференсияҳо, инчунин таъсис додани як лабораторияи минтақавӣ оид ба омӯзиши пиряхҳо дар агентии обуҳавошиносӣ ва гузарондани дигар чорабиниҳо дар сатҳи ҷумҳурӣ дар сатҳи байналмилалӣ пешбинӣ шудаанд. Ҷалби маблағҳо аз ҷумла барои мо хеле гуфтем як фонди махсус трастовый фонд аз тарафи Созмони Милали Муттаҳид дар ин қатнома барои таъсис додани он аллакай дард шудааст ва мо бояд пешнависи лоиҳаҳои афзалиятнок дар самти тағйирёбии иқлим, омӯзиши пиряхҳо бо ҷалби ҳам мутахассисони дохилӣ ва ҳам мушовирони байналмилалӣ дар якҷоягӣ ҳамкорӣ намоем ва тибқи талаботи ин фонд ва дигар фондҳо пешнависи лоиҳаҳоро барои маблағгузории лоиҳаҳои нав пешниҳод намоем. Ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ хеле гуфтем ин аввалин ташаббуси мо дар самти обу иқлим нест. Мо дар солҳои пеш низ ташаббусҳои пешвои муаззами миллати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардидаанд. Ҷумҳурии Тоҷикистон дар он ҷо як намоишгоҳ ташкил мекунад ки дар он ҷо аксҳо дигар экспонатҳо аз ба намоиш гузошта мешавад. Бале ва тамоми кишварҳои Созмони Милали Муттаҳид, тамоми иштирокдорони ин конференсия бонуфуз аз табиати зебои мо, аз он дастовардҳое ки мо дорем баҳравард мешаванд. Инчунин як чорабинии наврӯзӣ дар он ҷо гузаронида мешавад ки барои муаррифии фарҳанги миллати мо ба он расму русуми ориёии мо дар Созмони Милали Муттаҳид баргузор мегардад. Ман фикр мекунам ки ин чорабинии сатҳи баланде ки дар 22-24 март дар шаҳри Ню-Йорк баргузор мегардад ва чӣ хеле ки мо гуфтем соли 1977 як чунин чорабинӣ гузаронида шуда ва дар тӯли 50 соли охир ин бори аввал боз як чорабинии чунин сатҳи баланд ки ҷалби ҳам дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид, тамоми кишварҳои Созмони Милали Муттаҳид дар ҳамбастагӣ ҷиҳати ҳалли масъалаҳои об сари миз омада, ҳамаи ҷанбаҳои масоиле ки бо об рабт дорад баррасӣ карда мешаванд ва 5 соли иҷроиши 10-солаи байналмилалии об
барои рушди устувор низ дар он ҷо ҷамъбаст карда мешавад ва нақшаи амал барои 5 соли оянда ё нақшаҳо барои 5 соли оянда боз аниқу мушаххас мегарданд ва ман фикр мекунам ки ин конференс як такони ҷиддӣ барои боз ҳам баланд бардоштани обрӯву нуфузи ҷумҳурии Тоҷикистон ва баланд бардоштани он иқтидоре ки ҷумҳурии Тоҷикистон дорад ва барои аз ҷумла барои ҳифзи пиряхҳо ва барои дар сатҳи байналмилалӣ он проблемаое ки мо гуфтем зиёдшавии аҳолӣ, обшавӣ бо сурати пиряхҳо, норасоии дастрасӣ ба об дар сатҳи глобалӣ, дигар проблема ва мушкилиҳое ки дар самти экологӣ ва обу иқлим аст матраҳ карда мешаванд ва ман фикр мекунам ки бениҳоят як конференси муҳим аст ва он 6 ҷаласаи пленарӣ ва дигар чорабиниҳое ки дар он ҷо гузаронида мешавад барои ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо ҳамраисии шоигари Нидерланд ман фикр мекунам бениҳоят боз дар арсаи байналмилалӣ баланд бардоштани обрӯву нуфузи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун кишвари ташаббускор дар масоили обу иқлим саҳми арзандаи худро мегузорад. Ташаккури зиёд барои суҳбат муҳтарам раис. Саломат бошед. изҳори супос ки таклифи моро қабул кардед ва як суҳбати хубам доштем. Тамошобинони азиз, ёдовар мешавем ки суҳбате доштем бо раиси кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Баҳодур Шерванизода. барномаҳои дигари ютуб-канали рӯзномаи ҷумҳурият низ пейромуни ҳамин мавзӯъҳо хоҳанд буд. моро ҳамроҳ бошед то дидори навбатӣ. Худо нигаҳдор.